дарвоз ноҳияест дар бадахшони Тоҷикистон, 368 километр дур аз шаҳри Душанбе, дар баландии 1200 метр аз сатҳи дарё дар канори руди Панҷ воқеъ шудааст. марказаш қалъаи Хумб ном дорад. шаҳристоне дар миёни кӯҳҳо. бахши аъзами дарвоз дар соҳили чапи руди Панҷ дар устони Бадахшони Афғонистон ҷойгир аст. мардуми ҳарду тарафи марз ба забони форсӣ, тоҷикӣ ва бо лаҳҷаи хоси дарвозӣ суҳбат мекунанд. شما را خیلی ممنون به همین دروازی خشباد خباره خوش اومده. من همیشه خرسانی ما خوام نبید از که شما را پیش ببینم. سالهای سال آرزو داشتم که شما را پیش ببینم، ندیم او سالی دعوت نامم دان اما من اموش خربم اما قشلاق با ماشین نرفتم بیام ببینم. نصیب همین روز بوده است. انا نصیب من امروز بی که در همین زنگ بیم بیومم با پیشتم. درواز ناشناختنی است. درواز از دروازه تیلای بدخشان کنم، حقیقتا دروازه تیلای بدخشان بشکرم. بعد یک ایتالی ما یک ژورنالیست میپرسه که ای خالای کن میگم ای درواز میگه که دشنبی را خیلی میگم دشنبی میگه در پاریس هم زخشیرشی است. انا من راستیش بگم من وقتش کتاب میخوندم دونا بیما دگونی که باد فاطمه زورا هر مدونا نکی دوره بیزبی را نه مکتب روی تونستم نه چی مهنتامو برای دو 5 خونده میچی نه این حالت هست طبیعه پیشوا میداد کوات آل میبین میگم دگون کار کوات اتم برام خونم. пеш аз низоми толибон дар Афғонистон миёни ду минтақаи дарвоз бозори муштараки марзӣ фаъолият мекард ки ба суди сокинони ҳарду тараф буд. миёни ду минтақа пуле мавҷуд аст ки барои интиқоли кӯмакҳои башардӯстона ба Афғонистон хидмат мерасонад. дарвоз дар тӯли таърих чанд навбат давлати шоҳии мустақил дошт. дар авохири қарни 19 милодӣ низ муддати 300 сол давлати шоҳони дарвоз вуҷуд дошт. марзҳои ин давлат аз Бадахшони Тоҷикистон то наздики Кобул, пойтахти Афғонистони имрӯзӣ тӯл кашида буд. дар дарвоз намунаи чанде аз осори таърихӣ боқӣ мондааст ки аз гузаштаи дури ин қаламрав ҳикоят мекунанд. бостоншиносон дар солҳои ахир бозёфтҳоеро дар қалъаи Карон кашф карданд. шаҳри Карон бо ҳама нишонаҳои як кохи шоҳнишин бозмонда аз даврони қабл аз милод. бостоншиносон анқариб ҳама нишонаҳои ин кохи қадимро боз карданд. дарвозиён барои имрӯз ҳам шаҳраку қасабаҳои бемисл дар миёни кӯҳҳои баланд дар канори рудҳои кӯҳистон бунёд карданд. шаҳристоне бо номи Чорчаман бо чаману гулгаштҳо бо истироҳатгоҳи афсонавиаш қалби ҳазорон бинандаро ба сӯи худ кашидааст. дар деҳистонҳои дарвоз чандин парку гулгашт ва макони тафреҳ бунёд шудааст. имрӯзҳо шумораи зиёди сайёҳони дохиливу хориҷӣ аз тамоми ёдгориҳои таърихӣ парку боғистонҳои ин диёр дидан мекунанд. ман Массимо аз Италия ҳастам. ман тариқи Юнон, Туркия, Гурҷистон, Русия, Узбекистон ба ин ҷо расидам. Тоҷикистон хеле зебо аст, хосатан мардумаш. баъдан ба ман хӯрокҳои миллияшон хеле писанд омад. мехоҳам то вахон раваму пасон ба Италия баргардам. дарвоз афсонаи рангинест дар домани кӯҳҳои баланди ҳамеша барфпӯш. дарвоз дарвозаи Бадахшон аст.